хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. рӯз ба хайр ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Боз як хабари фаврӣ баҳри ҳама нафароне ки айни ҳол моро тамошо карда истоданд. Пеш аз барномаро шурӯъ кардан як чира хотиррасон мекунам ки бародароне ки дар комментарияҳои мо қайд мекунанд ки дар мавзӯи рейсҳо, границаҳо дигар видео накун. Иҷада боз ҳастанд бародароне ки хоҳиш доранд ва мехоҳанд аз ахборотҳои ҷумҳурӣ, аз ахборотҳои рейсҳо ва границаҳо бохабар бошанд ва ҳар як ахбороте ки мо пешкаши шумо мегардонем ахборотҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. баъзан нафаро қайд мекунанд ки шумо блогеро аз пеши хитон сухан мегӯед, аз пеши хитон ягон чира гап мезанед. ман ҳар чизеро ки гап мезанам қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистона ба шумо пешкаш мегардонам ва ҳазор раҳмат ки шахсои моро тамошо мекунанд, моро дастгирӣ мекунанд. хабари имрӯзаи мо оиди баргардонидани муҳоҷирон аз границаи Қазоқистон Жибек Жоли. чихеле ки ба ҳамаи мо маълум аст, рӯзи 1 июл 108 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аз границаи Қазоқистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон бо тариқи автобусҳо баргардониданд. имрӯз хушбахтона 3 июл боз як қарор биромад ки муҳоҷирони боқимондае ки дар границаи Қазоқистон қарор доранд зиёда аз 650 нафаранд. рӯзи 3 июл ана ҳамин рӯз ҳамашон ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида мешаванд бо тавассути автобусҳо. ва як чиз дигара қайд карданем ки боз ҳастанд нафароне ки ба мо суолҳо метиҳанд кай рейсҳо мешаванд ё кай границаҳо кушода мешаванд мо ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардем. бародарои азиз, вақте ки шумо дар хона шиштагиен, аз хона намебурен, шуморо ягон кас рафта аз хонатон гирифта ба ватан намеёранд. ба ҳамин хотир шуморо боис меояд ки мақсад вақте ки аз анамин ахборотҳо бохабар мешен, ягон ҷо муроҷиат кунен ё ки ягон ҷо номнавис кунен, ҳузур дошта бошен дар ҳамун ҷое ки аз тарафи ҷумҳурӣ намояндаҳо барои баргардонидани шаҳрвандон мераванд ва баъдан шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида мешен. ва боз як хабари дигар дар ана ҳамин мавзӯъ оиди баргардондани муҳоҷирон, яъне оиди баргардондани шаҳрвандоне ки бо сафари хизматӣ рафтагиянд ё ки ба муҳоҷират рафтагиянд ба давлатҳои ба кишварҳои Аврупо ё ки Америка. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 8 июл рейс мешавад аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Франкфурт барои баргардондани шаҳрвандо. рӯзи 8 июл рейси Тоҷик Эйр мешавад барои баргардонидани шаҳрвандо. рейси Тоҷик Эйр ва Сомон Эйр рӯзи 8 июл душанбе Франкфурт. ва ҳозир ман як 3 рақами телефона сафоратхонаро ба шумо мегӯм. шахсое ки дар ана ҳамин шаҳр қарор дорен метавонен муроҷиат кунен ба сафоратхона то ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида бишен. сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар Белгия. рақамҳои телефонаш 322 640 69 33. сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар Франсия +33 170 92 93 42. сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ирландия +44 208 167 72 44. мо ана ҳамин рақамҳои телефонии сафоратхонаҳоро дастрас кардем ба шумо пешкаш кардем. касое ки дар ана ҳамин шаҳрҳо қарор дорен метавонен дар тамос бубурен, хитона номнавис кунен. рӯзи 8 июл дар рейси душанбе Франкфурт ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида шавем. ва умуман шахсое ки дар давлатҳои Аврупо қарор доранд, ғайри давлатҳое ки мо номбар кардем ё ки дар Америка қарор доранд, метавонанд ба сафоратхонаҳо рафта муроҷиат кунен то ки мо ана ҳамин 3 сафоратхонаро рақамоша ёфтему ба шумо пешкаш кардем. ҳамин буд хабари имрӯзаи мо. бародарои азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед. дар канали юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. ягон саволи дигар боша саволтона метавонед дар инстаграми ман инамиҷа дар номаш ҳастай ба ма равона бисозед. видеоҳои нав интизор мешавем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд.